ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, бо умеди хушиҳои рӯзгори шумо ба нашри навбатии барномаи футболи осиё шурӯъ мекунем. Инак даври шашуми бозиҳои лиги чемпионҳои осиё 2 ки анҷомбахши бозиҳои гурӯҳӣ дар ғарби осиё буд ба анҷом расид. Чемпиони Тоҷикистон исроили Душанбе бе гирифтани ягон имтиёз ин марҳаларо ҷамъбаст кард. Шоми дирӯз дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе бо ҳузури тақрибан 7000 тамошобин истиқлолиҳо дар баробари бошгоҳи фарҳангию варзишии фӯлоди муборакии сипоҳон қарор гирифтанд ва ба шикасти навбатӣ мувоҷеҳ шуданд. Саид Муҳаммад Каримӣ аз зарбаи пеналти ҳисобро кушоду Абубакар Камараи фаронсавию мавританиягӣ ҳисобро афзуд. дӯстони гиромӣ, аз сабаби он ки нишон додани голҳо ва дигар ҳолатҳои бозӣ аз ҷониби конфедератсияи футболи осиё мамнӯъ аст ва дар YouTube рух намедиҳанд, аз ҳамин хотир мо шакли дурусти расонидани хабарро ба шумо пешкаш мекунем. истиқлол дар 6 вохӯрӣ ба мағлубият дучор шуда ҳамагӣ 1 тӯб ба дарвозаи ҳарифон заду аз дарвозааш 12 тӯб гирифт. Ягон маротиба дар Лигаи чемпионҳо истиқлол ба чунин ҳол гирифтор нашуда буд. мураббиёни бозингирон ҳамеша пеш аз бозиҳо мегӯянд ки омодаанд то бозии хубе нишон дода аввалин имтиёзро ба даст оранд. ин дафъа низ бо хатои Содиқҷон Қурбонов довар ба дарвозаи истиқлол зарбаи пеналти таъин кард ва дар дақиқаи 55 Саёд Муҳаммад Каримӣ онро бо гол анҷом дод. Абубакар Камара дар дақиқаи 80 ҳисобро афзуд. агар маҳороти хуби дарвозабони истиқлол Муриддин Ҳасанов намебуд, ҳисоб боз ҳам дучанд мегардид. мавсими Лигаи чемпионҳои Осиё 2 барои истиқлол ба поён расид. аз Лигаи чемпионҳои Осиё 2 ба Лигаи бартари он таваҷҷӯҳ мекунем. Песаф Ал-Аҳли Арабистони Саудӣ дар ин давр ба муқобилияти тезутунди дастаи истиқлоли шаҳри Теҳрон рӯбарӯ шуд. қаҳрамони ин вохӯрӣ ҳамлагари англиси дастаи Ал-Аҳли Эван Тони гардида 2 маротиба аз зарбаи пеналти ҳисобро баробар кард. истиқлол дар ин вохӯрӣ арзандаи ғалаба буд. Ал-Аҳли умед надошт ки имрӯз истиқлолиҳо дар муқобилаш ин қадар муҷалло бозӣ мекунанд. аввалин шуда Рафаэл Силваи бразилиягӣ истиқлолро ба сафи пеш баровард. дар дақиқаи сеюми вақти иловашуда ба қисми якум аз зарбаи пеналти Эван Тони ҳисобро баробар намуд. баъди 6 дақиқаи шурӯъи нимаи дуввум Муҳаммад Исломӣ аз нав дастаи истиқлолро пешсаф кард. аммо бори дигар довари вохӯрӣ Маннинги чинӣ ба дарвозаи Ҳусейн Ҳусейнӣ зарбаи 11 метра таъин кард ва ҳисоб баробар шуд. дар дақиқаи 81 Муҳаммад Исломӣ бо корти сурхи мустақим аз майдон ронда шуд. натиҷаи 2-2 дастаҳоро ба соли дигар мебарад. Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ аз фурсати муносиб истифода бурда Ал-Ғаррофаи Қатарро дар майдонаш бо натиҷаи 3-0 шикаст дод ва ба зинаи аввали ҷадвали гурӯҳи ғарби Осиё баромад ва ҷои Ал-Аҳлиро танг кард. дар вохӯрӣ бо дастаи Ал-Ғаррофа саудиҳо бо голи Леонардо ҳисобро боз карданд ва дар рафти бозӣ ба бартарии комил соҳиб буданд. 26 зарбаи онҳо дар муқобили ҳамагӣ 1 зарбаи футболбозони Ал-Ғаррофа далели ин гуфтаҳост. роҳбарияти дастаи Ан-Насри Арабистони Саудӣ ин навбат Криштиану Роналдуро ба ҳайати даста дар бозӣ бо Асади Қатар ҳамроҳ накард ва Ан-Наср ба аввалин шикасташ дар мавсими Лигаи бартари чемпионҳои Осиё гирифтор шуд. расонаҳо хабар медиҳанд ки Криштиану бинобар бемории ҳамсараш Ҷорҷини Родригес дар бозии Лигаи бартари Арабистони Саудӣ бо Ал-Ҳулуд ҳам рӯзи ҷумъа иштирок накарда буд ва шояд ин дафъа низ ӯ вазъи оилавиро авлотар шуморида бо дастаи Асад ҳам ба бозӣ набаромад. ҳарчанд дар ин вохӯрӣ 3 тӯб ба дарвозаи дастаҳо ворид шуд, ҳама голҳо аз ҷониби футболбозони Асад зада шуданд. яке аз онҳо бо худгол ҷамъбаст шуд. Акрам Афифи виҳамто аз беҳтарин бозигарони ин вохӯрӣ буд. вале дӯстони гиромӣ, дар бозии футбол набудани ситораи асосӣ таъсиргузор аст. инро борҳо дидаем ва шунидаем ва имрӯз албатта набудани Криштиану Роналдо ки ҳоло бо оилааш бо ҳама дӯстонаш инҷо ба ҳайси тамошобин ҳузур дар варзишгоҳ дошт. футболбозони дастаи Ан-Наср натавонистанд ки бе ӯ комёбии бештаре дошта бошанд. бале шояд аз ҳама суръати баландро маҳз ҳамин Акрам Афиф дар футболи Осиё дошта бошад. тӯбҳо дар қисми дуюм ворidi дарвозаҳо шуданд. аз нимаи майдон ирсоли Гонсалесро Акрам Афиф қабул карда аз муҳофизатгар гузашт ва дар дақиқаи 53 ҳисобро кушод.
муҳофизатгари Асад Ғанам Сисии марокашӣ ғофилан тӯбро ба дарвозаи дастааш зада ҳисобро баробар кард. Ин худголи дуввум дар силсилаи бозиҳои рӯз буд. аз чӣ бошад, доварон дар даври шашум вақти иловагии зиёдеро ба қисми дуввум замъ карданд ва дар дақиқаи нӯҳуми иловашуда Адам Уна аз нав Асадро ба сафи пеш бароварду Ан-Наср ба шикаст гирифтор шуд. дар қисми аввали бозӣ байни дастаҳои Персиполис ва Ашшуртаи Ироқ ҳарду даста бозии хуб нишон надоданд, аммо иштибоҳи муҳофизатгари дастаи Персиполис Ҳусейн Қанъонизодагон дар дақиқаи 19 ба капитани ироқиҳо Муҳаннад Али Ходим имкон дод, ки тӯбро рабояд ва ҳисобро боз кунад. Аммо дар нимаи дуюм бо иваз шудани 4 бозигар Персиполис дар бозиаш таҳаввулоти бузурге ворид карда, бо кӯмаки Остон Урунови ӯзбекистонӣ ҳисобро баробар намуд ва дар охир ба пирӯзӣ сазовор гардид. Бо ҳам мебинем. ин бозии аввалини дастаҳои Эрон ва ҳамчунин Ироқ ҳаст, ки дар ин равиш Персиполис бо Ашшуртаи Бағдод ворифтад. ба бахти футболбозони Форс дар дақиқаи 99 Маҳмуд Алмаввос зарбаи пеналтиро ба дарвозаи Персиполис зада натавонист. голи дуюми ғолибонро легионери гурҷистонӣ Персиполис Георгий Гвелисиани ба нишон расонид. ин ғалаба ба Персиполис имкон дод, ки аз зинаи нӯҳум ба ҷои шашум барояд. Ашшуртаи Ироқ ба ҷои охир фаромад. пахтакори шаҳри Тошканд баъди вохӯриаш бо Ал-Айни Имороти Муттаҳидаи Араб, ки бо натиҷаи 1-1 дар варзишгоҳи ҷарри шаҳри Тошканд сурат гирифт, ба зинаи даҳум баромад ва ҳоло имкони хуби ба қатори 8 дастаи беҳтарин шомил шуданро аз даст надодааст. инҳо наворҳое буданд, ки дар барномаи имрӯза мо ҷой додем. имрӯз бозиҳо дар Лиги Чемпионҳои 2 Осиё идома меёбанд ва тавре гуфтем, Равшани шаҳри Кӯлоб дар Қатар бо дастаи Алвакра бозӣ мекунад. барои дастаҳои Лигаи бартари Осиё дар минтақаи ғарб мавсими соли 2024 дар ҳамин ҷо ба анҷом расид. идомаи даврҳои боқимонда аз моҳи феврал шурӯъ мегарданд ва 8 дастаи муваффақро муайян мекунанд. пагоҳ 5 декабр мо дар барномаи ғайринавбатии футболи Осиё ба шумо дар бораи натиҷаҳои Лиги Чемпионҳои Осиё 2 дар ғарб ва ҷамъбасти он дар гурӯҳҳо ҳарф хоҳем зад. дар ҳамин ҷо бо ҷамъи ҳамкоронам барномаи имрӯзаи футболи Осиёро ба анҷом мерасонам. боқӣ сеҳатманду пирӯз бошед. хайр то бозид ва худро эҳтиёт кунед.